Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардуру чихелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Аввал бардуру яддона лайки да ҳами видео бизанен ки и видео беспашадни бад зури бад омадагиай да. Хушугушен дар и видео чи ҳастай бардуру? Ду тамошини фасон роҳӣ кардагиан яташ дар шаҳри Душанбе я тидгаш дар Россия. Мега ягон хона бошад дар шаҳри Душанбе алиш мекуна мега. Ду тамошини фасон айда хулоса. Ана як хонаи замини дига ҳастай бардуру 65000 сомон ай нархеш. Хонаи заминаки. Як замини дига ҳастай бардуру замини холи нархеш 55000 сомон ай. Ва квартирои арзон мада бисёр роҳӣ кардагиан ки ман якта арзон шагаб мезанам. Гӯш кунен. Ду комната квартира 147000 сомон. Хулоса чизои арзон дар ин видео бисёр роҳӣ кардагиан. Фақат видеора то охир шанаки тамошо кунен зури бад омадагиай да. Аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария нависен ман арзонтари офта дар канал мемонам. Ва касе ки хона, мошина, ягон бизнес ай чизе ки барои фурӯш дорем бардуру. Метавонен ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Агар настренотон соз боша ҳаму як дона лайкира биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен. Форатон ки бардуру ҳам чизои арзон ай даст натен дар канали ма подписатсия кунен. Рафтем ака. Дӯстони азиз, пешай хонаро сар кардан як каротки рекламача дорем. Кадоме ки дар Москва ё Московский областда складуда кор мекунен, агар шумо стреч, плёнка, ПВД ҳастай, ҳамуро метавонед ки бардуро ҷамъ карда, ҳамин бардуре ки номероша мондагиам, ҳам хеле чизора мехаридай дӯстони азиз. Ва кадоме ки дар стройкод кор мекунем бардуро, стройкод агар шумо кор кунед, трубои пластика ҳастай ку, унамуро метавонед ки ҷамъ кунед, инам якка номероша мондагиам, инам якка ҳам хеле чизора мехаридай. Нархша бардуро ва хоҳарои азиз айрои кило зависид мекунам, кило мекаша, чанд килое ки буроя сумтона нақд метия. Адреси ҳамин бародар территорияи Москва ё Московский област ай бардуру. Агар шумо мехоҳед ки маълумоти бештара бигиред, мисол ана чӣ хеле чизора мехара, ина номерои телефонша мондагиам, хай бардуру ман ҳамин маълумот додатонистам. Номерои телефонош ҳастай, номерош имо WhatsApp дора. Ҳамин хеле чизора бардуру мехаридай. дӯстони азиз, ака навора сар мекунем, бо диққат хишро акак мара гӯш кунен. 1 миллион да бардуро як хонаи арзон агаб мезанам, соҳибиш дагаре несум дар кора, бо диққат гӯш кунен ки хонаи фиши арзон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеш яъни балнисаи Мачитон дабда қишлоқи Гелистон. 3 сима раҳ будай то хонара. 6 сотиқ заминда 3 дар хона қати калдориш кардагӣ, кухни, баня дуруниш дай. Ремонтш бардуро хай коробка яъне ки шкатурша кардагиам, фақат бардуро сум боша я ранг бориш мекунӣ, умедро зиндагӣ мекунӣ. Ов светш ҳастай мегзарониш тамом. Ҳуҷҷатош қарор техпаспорт дора мега. Беринда бардуро ҳоҷатхонарам кардагӣ будай. Нархша 65000 сомон мега. Ина 65000 сомон бардуро мега бо арзон мешава, барои ки срочни пулш дар корай 418000 рубл мешда бардуро. Ина урусишам гап задам барои шумора. Фақат шумо лайк абиҷихене ки дӯстони азизам, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. Касе ки бардуро дар Россия нами 2 миллиона бо диққат гӯш кунен. Мошини фурӯшӣ бардуро Kia Rio 3 соли баромадаш 2017, судишвориш бензин, мотораш 1.6 литр, коробка автомат. Мошина бардуро ҳама ҷош навай. 4 та дискабалони зимни дорад, 4 та дискабалони ледни. Мошин бардуро қарор дорад дар Россия, нархша 124000 сомон мега. Ба урусӣ 800000 рубл мешава бардуро. Арзон мешава ё квартира дар шаҳри Душанбе ам боша алиш мекунам, болоиш суметон бардуро. Ин мошин дар Россия ай. Агар ягон бародар мисол дар шаҳри Душанбе ягон квартира дошта бошен, метавонед ки мисол ами мошина ай Россия бигирен, болои сумтон мета квартирара ай шаҳри Душанбе ам яккада битен. Ҳам фурӯшӣ ҳам алиши бардуро номерои телефонош ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, ака мегзарем ва 3 миллиони имрӯза дар видео квартирои арзонам ҳастай бардуро бо як бор дига даётон биёрам то охирша тамошо кунен. Бардурои замине десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбури Кӯҳна, пишти гостинисаи Сино дабдай. Ясма раҳай ба бозори Кайнуша бардуро. 8 сотиқ заминда 3 дар хона қати калдориш, фундаментош рехтагиай, дарини фундаментора бардуро пир кардагиан. Ов светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100% қарибишта мактаб, балниса, магазин, масҷид ҳаст. хулоса точкаи зур дабудайда. Нарша бардуро ва хоҳарои азиз 55000 сомон мега, бо савдо мешава. Ба рубл бардуро 353000 рубл мешидай. Нархи зур да. Номерои телефонош ҳаст, номерош имо WhatsApp дора. Занг зада маълумоти бештара бигирен.
خب دوستان عزیز مگذاریم با چهارم اعلان امروزه یک زمین دیگه بردرو کسی از ناحیه 5 از ناحیه قمسنگیرین این زمین ارزان ای دست نتنده خلاصه گپ زمین فی بردرو قرار داره در ناحیه 5 پیش پروکراتور لاویرای کالون 4 سوتیق زمین بردرو داکومنتش برای خانه کردن یا برای مغازین کردن تیاره پول بده بردرو یگان خانه و مغازینش که لاویرای کالون دا بده او سویتش هست حجتش 100% نرخ بردرو و خارای عزیز 165,000 سومون میگه بو سودا میشوه 1,60,000 روبل میشه بردرو اگر گفتگی که مرسدس ابیومنی یا کمری د اسکا باشه علیش میکنم گفتگی بردرو هم فروشی و هم علیشی نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر را بگیرین زمین زور اینه که جای خوب داده لاویرای کالون سونی عزیزان اکم مگذاریم و پنجم اعلان امروزه با یک ماشین فسون دیگه مداروی کردگان در واتساپ باور که ماشین نگاه کوخی اسب پیدا اسب با دقت گوش کنید که تویوتا کمری دا بردرو سالی برآمدش 2009 سالش بردرو ناوترک سویچوارش بنزین ابیو موتورش 2.4 لیتر коробка автомат سوی ماشین تاگه که ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره بردرو این ماشین در شهر دوشنبه در پایتخت نرخش 100,000 سومون میگه 100,000 سومون کسی خریدار باشه با سودا میشوه نمره تلفن شماندگی بردرو انا با روبل 642,000 روبل میشه بردرو 642,000 روبل نمره تلفنش ایمو واتساپ داره از بردرو کم ترک ویدیوش روی کردگی در واتساپ ما از بردرو کم تر ویدیوش میره مثال همه جای ماشین ببینین بعد این ماشین کوارتیروی ارزان دا میگذاریم و بردرو اگر یگان کس ماشین خانه مثال یگان مغازین چیزی که برای بیزنس دارین میتونین که طریق ما واتساپ در ما روان کنین ما برای خریدارو چه خیلی که از رکلام کرده سیم خیر رکلام میکنیم بردرو انا ماشین خوبه بردرو انا معلوماتش در بر اکران نوشتگیم کسی خریدار باشین زنگ زنین ماشین ارزان بخرین تویوتا کمری دبدای سالی برآمدش 2009 бардури азиз тамошо кардесен охи агар тамошо кардеса бошем биге ки ҳо ака тамошо кардесем давом уште бардури квартир десен қарор дорад дар шаҳри душанбе як хонага дар якум этаж қарор дорад 32 квадратни метрай райони фирдавсӣ бардуру домои пешинаи хона ремонт кардагие мега соҳиби квартира дар ҳаминҷа маълумот додагия бардуру навистагия ки як хонагаи фурӯшӣ дар наздикии бозори деҳқон гипразем ҳуҷҷатош 100% бардуру 32 квадратни метрай чхеле гуфтам нарша 179,000 сомон мега 179,000 сомон ба рубл бардро 1,150,000 рубл мешава номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирем ана ки бардро мегзарем бо ба як квартираи арзони дига бисёр не ки навиставден дар шаҳри турсунзода гуфтем квартира монем бардро ина квартираи арзон қарор дорад дар шаҳри турсунзода номи пешнаш регаре касе намедона як хонага дар шашум этаж қарор дорад 40 квадратни метр дар якум микрорайон шудае дом бардро навастройка хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки ана кирпични дом вана туалет отдельния шкатур кардагӣ мега ду трезаи дига дора духонагаш карда мешава бардро як хонага буда ине ки духонага карда мешидааша нархша 160,000 сомон мега 1,28,000 рубл мешидай харидори аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен ана ки бардро мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза бародарои хуҷандӣ ина квартираи арзон барои шумоае фақат шумо лайкора фаромӯш накунедтон тамом дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд хеле гуфтум як хонага дар дим этаж қарор дорад 30 квадратни метр дар тарафи хуб пахтакор буде бардро райони пахтакор хай мисол касе ки мисол аз вилояти суғ аз шаҳри хуҷанд фаҳмидем ки ма гиҷоша гуфтисам домои пешина хона ремонт кардаги ҳисоби квартира мега ки квартира дар ҳолати хуб қарор дора як веранти калони зурам доштае нарша бардро 168,000 сомон мега арзон мешава 1,80,000 рубл мешидае харидоро занг зада маълумоти бештара бигиред номерои ториксонае
дӯстони азиз ан ака мегзарем бо ба як квартираи арзони дига бовар ки сумешидози мехаридемаш да. дӯстони аз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом. Диххонага дар 2 этаж қарор дорад 47 квадратный метр дар райони Ҷавонӣ. ҷавонон бардар бахшиш. Домои пешина хона ремонт кардаги соҳиби квартира мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дуконата дар 2 этаж қарор дорад 47 квадрат дом 4 этажа будай. Ҳама шароитош хубай бардару. Ҳавз арисон ови анагарми хинак доштай. Нархша 170,000 сомон мега 1,92,000 рубл мешдай. Касе харидори аниқ бошен бо таргават мекна. Номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. чанд видеои пешина раҳмият додам гуфтанд ки аз шаҳри Кӯлоб квартираи арзон бумон шеринар гап нест бардору ина квартираи арзона ба қаб кинен қабулш кинен да хулоса гап дӯстони аз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб духхонага дар 7 этаж қарор дорад 47 квадратный метр бозори ана бозорчаи мобайн нависага бардору касе ки аз шаҳри Кӯлоб фаҳмида ки магҷоша гуфтесам дом навастройка будай хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки салом алейкум бояд то ҳами ида квартирара бояд буфурӯшам срочни пул мон дар корай хидмон бардору 157,000 сомон гирифтемш мега 147,000 сомон ба залал фурӯхтесанша барое ки бардору срочни пулшон дар кор будай ана дом тайёре бардору фақат квартира ремонт мекунӣ умедрои зиндагӣ мекунӣ нархша чӣ хеле гуфтам 147,000 сомон ба рубл бардору ана 945,000 рубл мешдай хуб бардора ана мехонем комментария ана акай суроб навистай ки ака ту механди мара дар хандаи ту ханда мегира гап нест шеринар зинда бошӣ бародари дигари мо нависай ки салом брат дар забони бурод ҷоном худои шумо розӣ бошад нависаги аз ҳисоби видеоҳои шумо соҳиби хона шидам насиб боша документоша бигирам як ташкили калон аз ҳисоби ма бо мукофотпулиш айноми ма гуфтагиай диловар ҳатман дар видеои дигарит комментарияи мара бихон гап нест акай диловар агар номид боша акай диловар гап нест насиб боша ана мукофотпули ташкилира интизорем не ки агар туғрӣ гуфтеса боша агар видеои ма хона харида боши гап нест худованд бардору ҳаматон ай видеои ма хона бихарен ҳаматон ман ҳамаи хонаҳоро барои шуморо мисол монтаж мекунам зинда бошен мехонем дигаша дунёи ҳунар нависае ки салом алейкум ака звезда ютуб мешайда ба қарибӣ гапат надорам гап нест ака просмотро зур рафтесайда мумкин ҳами сабаба гуфтесайда просмотро мисол аввал ҳами 8,000-10,000 одам мара тамошо мекард ака ай чӣ сабаб боша наметонам бардаҷононе ки видеоҳои мара ҳозир 20,000 30,000 даже 40,000 одам ҳам тамошо кардесай раҳмат бароям бардорое ки мара дастгирӣ мекунанд лайк меҷахана дар комментария фикрҳои беҳтариншона менависанд зинда бошем бардору мехонем дигаша акай парвиз нависае ки салом ака ту наханди хонаҳо савдо намераванд гуфтагиай ту наханди хонаҳо савдо намераванд барое ки ана хандаҳои ту ай ҳамаи хонаҳо қиматтар аст зинда бошӣ ба пеш нависагиай гап нест акай парвизҷон ана хитам ба пеш ҳама ба пеш шерӯинар зинда бошен хакиҷа гап настрени дайда агар настрен дошта бошум баъд камкам механдам агар настрен набоша хамч хеле ки ози простои гап зесам бардору ҳам хел гап мезанам да раҳмат акаҷон зинда бошӣ мехонем дигаша хуб автогаз нависае ки ба худо ака механдӣ ханда зебат мета доим ам хел хирсанд бошӣ брат ждат мекунем ранги ахбори озодӣ видеои мара ранги ахбори озодӣ ждат мекардай автогаз зинда бошӣ шеринар ана ки бардору мехонем бо дигаша хуб дӯстони азиз эмомалӣ зокиров нависае ки салом алейкум сози хуби брат гапзанӣ та мебинам мегӯм соҳиби хона шидам мега ки уже зур гап мезанӣ мегӯй ови олича хӯрдагӣ уже ака зур гап мезанӣ да ака хай на чанд сол шуд қариб ана 2 сол шуд 1 сол шуд қариб хато накунем ака мега зур гап мезанӣ мегӯй ови олича хӯрдагӣ гап нест акай ана эмомалӣ зокиров зинда бошӣ акаҷон саломат бошӣ мехонем дигаша зони азиз ана нависагие ки диловар салом алейкум бачаи ана оча овозот хаста набоша булбулворе мехонӣ гап нест брат ма ҳисоби ана видеоҳои шумо соҳиби хонаву дар шидам агар як бор қатъи шумо во бихӯрам ана дар кисаи чапат 500 сомонӣ медроя
500 сомоне 1000 сумаш как шеринар сарбаланду ана хонаобод бошӣ. Комментария мара бихон, ждат мекунам айсагиай. Ина бародарҷон хондам. хуб дӯстони азиз, хайбат ана навори хонаву мошина квартираи имрӯза аз куҷое ки ма дар роҳи кадан арзонтар ма барои шуморо имрӯз бародару ана гап задам. хай агар имконият боша лайкора биҷхен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ва касе ки то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен. бародару ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. агар бародару имконият боша ҳами ана видеои моро имо WhatsApp чи сайте дорен падилитсия кунен ва агар битонен ҳами видеои моро бародару ба VPN тамошо кунен. VPN и VPN қати бародару тамошо кунен. ҳами аки ай ҳами YouTube боз яки пул надудесай мумкин ки ай ҳами YouTube мо ягон чи ана памперспали кор кунем да. хай ки YouTube боз пул надудесай бародару бисёрат медонен намедонен. хай агар битонен ҳами видеои моро VPN қати тамошо кунен. VPN агар надонен бародару ана Play Market дорен VPN бидурен ану тарзи ҳамун чи шоз ман насиб боша дар видеои оянда насиб боша тарзи мисол чи куниша шумода ёд метавам тарзи гирон карданша. хуб дӯстони азиз, бисёри баъд гап намезанем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дасти кама набинем бародарҷоно. камкам бародаро настроение боша, камкам шӯхӣ карда гап мезанем. ана чӣ хел мегӯянд карочи ай гапҳои мо малол нашенда. хулосаи гап зинда бошем бародаро. хай